Ассалому алайкум Хосияҷон, бо як саволи дигар. Ассалому алайкум. Ана ман пул дорам, ман кор мекунам, пул дорам, метавонам ман ҳамин $4000 ба бор заказ кунам, бори атомӣ. Худам фурӯшам, дар болош пул монаму фурӯшаму пул кор кунам. Не, шумо наметавонед ин кора кардан. Ба чӣ хотир наметавонед? Аввалин дараҷа ширкати маҳсулоти атомиро ҳеҷ кас ҳақ надорад дар ҷумҳурии Тоҷикистон айни замон ба савдо бирорад, чунки ягон сертификати фурӯшу литсензия надорад. Ҳар кас чиқадр ки ҳозир шумо тонистесте барои худаш заказ мекунад. Мисол интернет магазинҳо дар ҷаҳон бисёранд. Тоҷикистон як давлати чиқадр бугум демократия мехоҳад ай куҷое барои худаш заказ мекунад. Ай Амазон, ай Пиндодо, ай любой интернет магазин метавонад худашдан ягон бор гира. Шаҳрвандое ки ҳозир регистратсиянд дар ширкати атомӣ танҳо барои худшон харид карда метавонанд. Чиқадр ки мебинед ай ҳар як кадр борои худшонам мегиранд. Ва шумо наметавонед дар ин бизнес кардан якум ба чӣ хотир? Ба хотире ки дар Тоҷикистон ҳуқуқи фурӯши ин маҳсулотро надорем. Дуюмаш ин ки ширкат ин имконията ба шумо додагӣ нест. Ширкат мега ки ту айма пул фоида кун, матада маош метавон, намега ки ту савдогар шав. Мақсади ширкати атомӣ ҳамиае ки шумо фақат рекомендация кунед шиносотон дар маҳсулотора ва ё харидорӣ кардан шумо дар бал мегзара, бало маош мешавад. Шумо ай ҳисоби рекомендация маош мегиред. Шумо дар кор нест ҳар моҳ харид кунед. Ва хеле бизнесе ки шумо $4000 вложит мекунед, агар шумо сахт кор кунед, 2-3 моҳ одаморо тавсия диҳед ширкати атомиро, $4000 ҳар моҳ дигар гирифта метавонед. Яъне ки ширкатам имконият наметиҳад ва маҳдудиятҳо ҳастанд ки ҳар кас фақат бояд барои худаш харидорӣ кунад. Анам хеле ҳодисаҳо чиқадр ки шумо марҳабо дар вохӯрӣ будед кати корейсо гуфта буданд ки мо ба ҳар як хемохем печати отдельный дора. Дар Япония як вақт ҳам хеле чӣ шидае ки одамо харида фурӯхта мегирифтанд дар дигар интернет магазинҳо қиматтар. Ай ҳамун рӯи знакаш чиқадр ки пул дар ҳастай мебинем, одаморо қапидианд ва ай ширкат хориҷ кардианд. Шумо ба ҳамаи $4000 ки оборота мемонед, мумкин ай оиликое ки дар оянда $40000 бигиред, маҳрум шавед. Барои ҳамин ман шуморо тавсия наметавонам ки ин хеле бизнес қати кортуна давом тие. Якум бор мефаҳмам ки бизнеса бепул бизнеса сар карда, бепул соҳиб